коҳиши қурби рубли русӣ ва поин рафтани даромади муҳоҷирини кории тоҷик дар русия аксари хонаводаҳои тоҷикистонро иҷбор бар он мекунад ки барои қурбонӣ дар иди азҳо чаҳорпои хурдтар бихаранд. الان بچه‌مون داره دور کار میکنه دستمون میکنه و گودکاش نمیرسه ما مال مایده بخریم خشت تور داریم بسیار ترک صد باش کرد دختر نویره حویره ما 50 60 نویره حویره دارم کدام یک وای دو بلوکی میرسه نشید است نرخ نمیفرارن اگه چیکار کنیم دارم سوی بیچتم یک کمپیری 71 ساله сокинон махсусан афроде ки барои қурбонӣ дар иди азҳо чаҳорпои барои забт хариданианд аз он шикоят доранд ки қимати махсусан бузу гӯсфанд нисбат ба иди як соли пеш хеле боло рафтааст. онҳо мегӯянд ин қиматҳо махсусан дар бозорҳои минтақаҳои атрофи пойтахт хеле гарон шудааст. солҳои пеш мисол пул ки меомад вай мекардем қавай набуд ҳозир мисол камтар шароиту вазминтар дегай нарх навози баланд чидай ҳамин сабаб мисол вай кардам камтар қимат нарх бозор. дар бозорҳои чорвафурӯшӣ атрофи душанбе як сирка ва ё гӯсфанди хуб 2 то 2,500 сомонӣ арзиш дорад. тоҷирон ва чорводорон ин қиматҳоро то чанд ҳафта қабл аз фарорасии иди қурбон ҳамин гуна муқаррар карда буданд. сабаб аст дар ҳисоби ракирои расходи мо бисёр ҳар сол мошина 1000 сомонро меовард ин 3000 сомон мебиёра фарқиташ даҳмона. шаҳрдории душанбе соли дуввум аст ки ба хотири истиқбол аз иди саиди қурбон ярмаркаи фурӯши чорвои хурд таъсис медиҳад. соли гузашта дар чунин ярмарка дар ду нуқтаи пойтахт ҳудуди 1000 гӯсфанд барои қурбонӣ ба фурӯш рафта буд. тарафи ленский районда аст, тарафои ҳисорда бозор аст, тарафои ҳамин рудакида тарафи ваҳдат аст. дар ҳақиқатан рафтем зур мо нарасид. ин ҳамин барае ки мебинед шумо 20 кило гӯшт мекунам 550 сом гирифтамаш ай 1000 боло ай 1200 боло ай. шаҳрдории душанбе тасмим дорад 4 рӯзи оянда дар ду нуқтаи шаҳр ноҳияи фирдавсӣ ва ноҳияи сино ҳудуди 2500 сар чорво аксаран гӯсфандро ба фурӯш гузорад. ин дар ҳолест ки мақомот ба сокинон ҳушдор доданд ки аз оростани дастархони бошукӯҳи идона худдорӣ ва як ҳиссаи гӯшти чорвои қурбонии худро махсусан ба сокинони ниёзманд хайр кунанд.